ҳамасола 12 май ҳамчун рӯзи умумии ҷаҳонии ҳамширагони тиб таҷлил карда мешавад. ба ин муносибат дар беморхонаи марказии шаҳри Исфара чорабинии бошукӯҳ баргузор гардид, ки дар он намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр, кумитаи шаҳрии ҳизби халқи демократии Тоҷикистон ва собиқадорони соҳа низ ширкат доштанд. муовини раиси шаҳри Исфара Мадина Бобоиён бо баробари сидқан шодбош гуфтани тамоми кормандони муассисаҳои ҳифзи сиҳатии омма аз ҷаҳду талоши роҳбари давлат ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, мақомотҳои иҷроии ҳокимияти давлатии вилоят ва шаҳр ҷиҳати ҳифзи иҷтимоии пизишкон ва таҳкими заминаҳои моддиву техникии муассисаҳои тиббӣ ёдовар шуд. сартабиби беморхонаи марказӣ Таибиддин Муҳаммедов зимни суханронии хеш аз ҷумла зикр намуд, ки имрӯзҳо дар беморхонаи марказии шаҳр зиёда аз 1000 нафар кормандони миёнасоҳаи тиб фаъолият доранд, ки 215 нафари онҳо дорои дараҷаи олӣ ва 104 нафарашон дорои дараҷаи якуми тахассусӣ мебошанд. танҳо дар соли сипарӣ гардида 145 нафар ҳамширагони тиб барои баланд бардоштани савияи дониши худ аз курси такмили ихтисос гузаштаанд. дар раванди чорабинӣ байни 6 дастаҳои кормандони миёнаи тиббӣ, шӯъбаҳо ва беморхонаҳои минтақавӣ озмунҳои ҳунарманди беҳтарин ва ошпази беҳтарин сурат гирифт. ширкатдорони озмун аз рӯи шартҳои намоиши ҳунарҳои мардумӣ, маҳорати катбонугӣ, муаррифӣ ва шарти озод, намоиши ҳунару истеъдоди фардӣ байни ҳам қувваозмоӣ намуданд. ҳайати ҳакамон зимни баҳогузорӣ дар навбати аввал ба донишу малакаи тахассусӣ, малакаи маҳорат ва иҷрои шартҳои озмун афзалияти бештар доданд. дар натиҷа шоҳҷоиза насиби ҳамшираи тибби шуъбаи бемориҳои давраи навзодӣ Нигина Ҷораева, ҷойи якум момодояи шуъбаи таваллудхона Дилрабо Бобоева, ҷойи дуюм ҳамшираи тибби шуъбаи урологӣ Таиба Усмонова ва ҳамшираи тибби шуъбаи таҳлилгоҳи клиникӣ Зиёда Ҷанобиддинзода, ҷойи сеюм ҳамшираи тибби шуъбаи амрози дохила Марҳабо Норматова ва ҳамшираи тибби шуъбаи беморхонаи минтақавии рақами 5 Нилуфар Содиқова гардид. ҳамчунин дар доираи чорабиниҳои идона байни дастаҳои беморхона мусобиқаи футбол низ баргузор гардид. ғолибони озмуну мусобиқаҳо бо ифтихорнома ва тӯҳфаҳои хотиравии маъмурият ва иттифоқи касаба қадрдонӣ гардиданд. ҳунарнамои аҳли санъат таҳти сарварии ҳофизи халқии Тоҷикистон Исроилҷон Файзиддинов ва барномаи ҷолиби тарбиятгирандагони кӯдакистони рақами 42 ба чорабинӣ шукӯҳу таровати тоза бахшиданд.